салом ба мардуми шарифи Тоҷикистон ва хусусан ба мардуми Ворух, мардуме ки имрӯз дар кулфату ғам ҳастанд ва ба он нафароне ки ҷони худро дар ин заду хурде ки миёни яке аз деҳаҳои Оқсуе ки дар ҷумҳурии Қирғизистон тааллуқ дорад ба амал омадааст, он нафароне ки ҷони худро аз даст доданд, таъзияи хешро ба онҳо баён мекунам. мо низ ғамгин ҳастем ва он нафароне ки бистарӣ шуда ҳастанд, дар беморхонаҳо хоб ҳастанд, ба онҳо низ шифои комилро тамона дорем. ман гуфта намонад ки Ворух яке аз қисми ҷудонашавандаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, чунки дар ин ҷамоати Ворух тамоми фарҳангу маданият ва менталитети халқи тоҷик дида мешавад. ҳамагон воқиф ҳастанд ки он урфу одатҳо ва он суннатҳои мардумие ки халқи тоҷик ва тоҷикистониён доранд дар ин минтақа рушд ёфта истодааст ва мо гуфта метавонем ки куллан мардуми бонангу номусе ки дар ин ватани азиз зиндагӣ мекунад барои ҳифзи марзу буми Ворух ҳамеша омода ҳаст ки ҷоннисорӣ намояд. ва ман низ яке аз ҷавононе ҳастам ки барои ҳифзи марзу буми ин ватани азизу маҳбубам ҳеҷ вақт ақибнишинӣ нахоҳам кард. мардуми Ворух, ҳеҷ вақт шумо азият дида нашавед, рӯафтода нашавед. мо мардуми Тоҷикистон барои дастгирӣ намудани шумо ҳамеша тайёр ҳастем. ҳар як фарди бонангу номусе ки дар ин ватан зиндагӣ мекунад, дар ин ватан калон шудааст, хоку марзу буми ин ватанро муқаддас медонад, барои ҳимояи шумо ҳозир ҳаст. мо гуфта намонад ки Ворух ин қисми ҷудонашавандаи имрӯза ҳаст, гарчанде ки ифоқаҳо дар миёни ин ду ҷониб, масалан деҳаи Оқсуе ки ҳаст, имрӯз мо шунидем аз шабакаҳои иҷтимоӣ низ огоҳ ҳастем, баъзе аз дасисаҳое ҳаст ки миёни ҳар ду ҷониб равобити муносибатҳоро тезутун мегардонад. он мардум дар дасти худ белу калангу дигар таҷҳизотро гирифта ба сӯи мардуми Ворух ҳамла мекунад. ин ҳамлаҳо ягон оқибати хубиро ба амал намеорад, зеро ки ин амали нохуб аст. ва мардуми сарбаланди Ворух, шумо огоҳ бошед ки ин миллат шуморо ҳеҷ вақт тарк нахоҳад кард. мо низ барои ҳифзи марзу буми худ кӯшиш мекунем ва барои шумо гуфтанӣ ҳастам, ҳеҷ вақт мардуми тоҷик ва миллати тоҷик дар ягон даврони таърихӣ дар ягон муноқиша сар нафароварда буд ва нахоҳад сар фаровард. мо низ метавонем ки бо тамоми ҷузъутом, бо тамоми нерӯ барои ҳифзи марзу буми худ сафарбар шавем ва ин мулки азиз ва ин як парчаи хоки муқаддаси ватани худро аз даст нахоҳем дод. бо ифтихор гуфта метавонам ки дар ин ватани азизу маҳбуб ҳар он нафаре ки бо шарафу бонангу бономус аст, барои ҳифзи ва марзу буми ин ватан ҳамеша кӯшиш ва талош меварзад. ман низ аз қатори он ҷавононе ҳастам ки барои мудофиаи ин мулки азизи хеш ҷонисорӣ намоям ва як қатра хуни охире ки дар бадан дорам метавонам барои муҳофизат намудани ин ватани азизи худ фидо намоям. ва он нафароне ки дар ин муноқиша ҷони худро талаф доданд, бори дигар таъзияи хешро ба эшон баён мекунам.